Рӯз аҷаб зебанда аст, гӯё ҷаҳон дар ханда аст. 8 март иди занон, иди фараҳбахшанда аст. Замироити, шумо чӣ фикр мекунед, дар арафаи иди 8 март мардҳо ба занҳо чӣ ҳадя мекарда бошанд? Мо бо ҳамин савол албатта ба кӯчаҳои Самарқанд баромада аз мардҳо пурсон шудем. Гул ме, як узуки тилло ме, якун агар кисаба нокарда тӯйфум кунем да. Гул якумаш, дуюмаш торт. Onamga men gul sovg'a qilaman. Jannatim onam degan. Илоҷаш бошад, ами ягон материал ми, гул ми, подарка мумкин. Заифо гула назмда. Подарка гул да. Umuman esdan chiqmaydi degan narsa sovg'a qilish kerakda. Якдам мепурсед да, чӣ дар кор. Агар илоҷаш бошад, рӯзғор ба муҳими дар кор якита додан дар кор. Ҳам вай ба ёрдам шавад, ҳам хона пур шавад. Масалан, комбайн, мясорубка, лекин гулаш кети. Ayollarni yaxshi ko'rgani gul bo'ladi-da bizda. Ko'p qatori gulda. Gul akun biyamba gul mefurad, hamma zaifa gul barinda. Якумаш аввал умри дароз, ризқи фароз. Ами бачакошон аз тарбия кунад заифо. Агун безаиф ҳаёт нест. Гул барин шоя гардадда хона ба. Ҳамая табрик мекунам байрам ки ҳама ба бахт омад, гул барин шукуфта гардам. Ана Дилрабо, мо ҷавоби мардҳоро шунидем. Дуруст гуфтед, мардҳои азиз, новобаста аз он ки шумо барои мо бонувон дар арафаи 8 март чӣ ҳадя мекунед, мо шуморо мудом ҳурмат мекунем ва тӯҳфаи шумо барои мо боқадр аст. Занҳоро бо ин рӯзи хурсандӣ, бо ин рӯзи фарахбахш, бо баҳор, бо 8 март табрику таҳниятҳо мегӯем. Барояшон фақат хушиҳои зиндагӣ орзумандем. Эй ҳамзамон, эй ҳамзабон, бо аҳли ориён бимон.